салом ба якояки шумо бинандаҳои азиз, умедворам хубед ва бо мо ҳастед. барномаи навиди бомдодиро аз душанбе ман Сарвинози Рӯҳулло тақдиматон мекунам. имрӯз 4 март аст ва соат 11. нахуст сархати хабарҳои рӯз. вазорати корҳои дохилӣ сабаби қатли ҳокими 17-соларо хусумати кӯчак номид. Тоҷикистонро дар як саф бо Куриёи Шимолӣ ва Сомали гузоштаанд. Садамаи 2 мошини боркаш дар дохили нақби Истиқлол. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон сабаби қатли ҳоким Бобоев навраси 17-соларо дар ноҳияи рӯдакӣ ба муноқишаи миёни ду ҳамсинф ва хусумати кӯчак рабт дод, аммо далели хусуматро нагуфт. вазорат дар ин бора шоми 3 март гузориши телевизионӣ нашр кард. ин дар ҳолест ки волидони ҳоким Бобоев тахмин мезананд ки эҳтимол муноқиша бар сари 250 сомони пуле сар задааст ки ӯ мехост телефон бихарад. наздикони гумонбар дар бораи иллатҳои ҳодиса суҳбат намекунанд, аммо мегӯянд ба чунин рафтори ӯ бовар надоранд. навраси гумонбар дар қатли ҳоким Бобоев дар гузориши телевизионии вазорати корҳои дохилӣ гуфт: бо санг ба сараш задам ва ҳеҷ кас нафаҳмад гуфта онро оташ задам. вай ин ҳарфҳоро ҳангоми бозпурсӣ ва нишон додани маҳалли ҳодиса ба маъмурони милисаву муфаттишони додситонӣ гуфтааст, аммо маълум нест таҳти чӣ шароит суҳбат кардааст. қаблан наздиконаш гуфта буданд ӯро беҳузури вакили мудофеъ бозпурсӣ кардаанд. додситони ноҳияи рӯдакӣ дар ин замина бар асоси моддаи одамкушӣ, яъне қисми 2 моддаи 104 кодекси ҷиноӣ парванда кушодааст ва таҳқиқи ҳодиса идома дорад. ин банди қонун аз 15 то 25 соли маҳрумӣ аз озодӣ ва ҳабси умрбодро дар назар дорад. аъзои оилае дар ноҳияи рӯдакӣ иддао карда буданд ки писари 17-солаи онҳо ҳоким Бобоев аз тарафи як ҳамсинфаш кушта ва сипас қисме аз ҷасадаш оташ зада шудааст. пӯпши танаи ёфтанашам хеле ба пишт партофтаги ҳамун дидан задааст, дар пишти сариш зада, дар ҷои задааст, бо ба санги калон дар рӯш задааст. баъд соати 1 шавда ҳамун рӯша соати 1 шавда вақте ки мо дига чӣ накардем бурда раст, вале террахта дар вош ки наштошанаш аловуш задааст. гумонбарро дастгир карда буданд, вале пайвандонаш ба рафтори ӯ бовар накарданд ва хостори таҳқиқи мунсифона шуда буданд. номи гумонбар ба радиои озодӣ маълум аст. яке аз раҳбарони фурудгоҳи внуковаи шаҳри Москав изҳори умед кардааст ки эҳтимол дар моҳҳои апрелу май парвозҳо ба самти Ӯзбекистону Тоҷикистон барқарор хоҳанд шуд. Виталий Ванцев, раиси шӯрои мудирони фурудгоҳи байналмилалии Внукова, дар суҳбат бо журналистон 3 март гуфт: умедворем парвозҳо ба самти кишварҳои шарики мо дар СНГ пеш аз ҳама Ӯзбекистону Тоҷикистон дубора боз мешавад. ба қабли ӯ аз саргирии парвозҳои маъмулӣ дар самти байналмилалӣ ё хориҷии дур эҳтимол дар моҳҳои августу сентябри имсол имконпазир хоҳанд шуд. ӯ гуфтааст соли 2020 фурудгоҳи Внукова ба бештар аз 12 миллион мусофир хидмат расондааст ва изҳори умедворӣ кардааст ки соли 2021 ин омор то 43% афзоиш меёбад. айни замон ӯ афзуда ки бисёр нақшаҳо ҳоло ғайри қобили пешбинӣ ҳастанд ва чизе кафолат дода намешавад. интизорӣ аз барқарории парвозҳо ба самти Русия барои садҳо ҳазор шаҳрвандони Тоҷикистон ки аз Русия дунболи кору даромад мегарданд, яке аз масъалаҳои сахттарини даврони пандемияи коронавирус шуд. бархилофи хушбиниҳои мақомот Тоҷикистонро аз нигоҳи озодиҳои сиёсиву шаҳрвандӣ дар як саф бо Туркманистони Куриёи Шимолӣ ва Сомали гузоштаанд. гузориши Freedom House ё хонаи озодӣ қароргоҳаш дар Амрико рӯзи 3 март гуфт Тоҷикистон аз миёни 54 кишвари ноозод имсол ба гурӯҳи 12 бадтаринҳо шомил шуд. дар ин рӯйхат Сурияву Арабистони Саудӣ, Чин ва Либия низ ҳастанд. гузориши озодиҳо дар ҷаҳон 2021 демократа дар муҳосира рӯзи 3 март дар сомонаи Freedom House нашр шуд. масъулонаш гуфтанд матлаби пурра дар бораи вазъи Тоҷикистон алоҳида ва ба зудӣ дастрас мегардад. Freedom House мегӯяд пандемияи коронавирус, номуайяниҳои иқтисодӣ ва низоъҳо дар саросари ҷаҳон боис ба коҳиши озодиҳо шуданд. созмон дар гузориши нави худ мегӯяд шумори кишварҳое ки ба гурӯҳи давлатҳои ноозод ворид мегарданд дар 15 соли охир аз баландтарин сатҳ
қарор гирифтанд. шоми гузашта бо сабаби бархурди ду мошини боркаш бо ҳам дар дохили нақби Истиқлол 3 соат ҳаракати мошинҳо дар ин нақб қатъ шудааст. масъулони ширкати IRS ки масъули нигоҳбини роҳи душанбе чанӯқанд иттилоъ доданд ки мошини боркаши фура бо автомашинаи боркаши дуланд бархӯрдааст. мошини фура ҳомили 40 тонна бор будааст. дар иттилоияи ширкат гуфта мешавад мошини дуландро зуд аз нақб берун карданд, аммо бо назардошти 40 тонна бор доштани фура кормандони мо зимни аз дохили нақб берун баровардан ба мушкилӣ мувоҷеҳ шуданд. ҳоло рафту омад тавассути ин роҳ пурра барқарор аст. Садамаи нақлиётӣ хисороти ҷонӣ надоштааст. ин роҳ аз соли 2009 дар ихтиёри ширкати IRS аст ва ширкат барои нигаҳдории роҳ аз ронандагон пул мегирад. бо вуҷуди баҳсҳои зиёд дар ҷомеа то ҳанӯз молики ширкат эълон нашудааст. сардори шӯъбаи рушди забони давлатии девони вазирони Ӯзбекистон Абдуғаффор Қирғизбоев рӯзи 2 март гуфт дар ин кишвар минбаъд ҳар мансабдоре ки ба вазифаи роҳбарӣ пешниҳод мешавад аз забони давлатӣ имтиҳон месупорад. ба гуфтаи Қирғизбоев соли гузашта роҷеъ ба рушди забони давлатӣ дар Ӯзбекистон 17 санади меъёри ҳуқуқӣ аз ҷумла 2 фармони президент, 2 қарор, 1 қонун ва 12 қарори ҳукумат ба имзо расидааст. тибқи яке аз фармонҳои президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев аз 1 апрели соли 2021 сатҳи забондонии хидматчиёни давлатӣ муайян ва баъди супоридани имтиҳон аз забони давлатӣ ба мансабдорон шаҳодатнома дода мешавад. бо ин фармон ҳамчунин консепсияи рушди забони ӯзбекӣ ва такмили сиёсати забонӣ барои солҳои 2020-2030 тасдиқ шудааст. эътилофи низомии амрикоиҳо дар Ироқ гуфтанд ки ба пойгоҳи низомие ки макони истиқрори нерӯҳои амрикоиву эътилофӣ мебошанд дасти кам 10 мушак партоб шуд. полковник Вайн Марото гуфт мушакҳо соати 7:20 субҳи 3 март ба пойгоҳи Айн ал-Асад воқеъ дар вилояти ғарбии Анбар асобат карданд. низомиёни ироқӣ гуфтанд ки ин ҳамла хисороти ҷиддие дар пай надошт ва нерӯҳои амниятӣ маконеро ошкор карданд ки аз он ҷо ин мушакҳо пардоб шуданд. Франс Пресс бо такя ба манбаъҳои амниятӣ навишт ки мушакҳо сохти эронии нави ораш буданд. як манбаи амниятӣ ба ин оҷонсӣ гуфтааст ки дар пай ин ҳодиса як сарбози қарордодӣ ки шаҳрвандиаш маълум нест аз сактаи қалбӣ ҷон дод. дар пойгоҳи Айн ал-Асад нерӯҳои ироқӣ ва ҳам амрикоиву эътилофӣ мустақар шуданд ки бо бозмондаҳои доиш меҷанганд. 16 феврал ҳам дар як мушакборон болои пойгоҳи ироқӣ дар минтақаи Курдистони Шимолӣ як коргари қарордодӣ кушта ва як низомии амрикоиву чанд сарбози эътилофӣ маҷрӯҳ шуда буданд. Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон рӯзи 3 март аз боздошти тоҷир корманди пешини пулис Ҷалил Отамбоев хабар дод. ба иттилои мақомот вай дар ҷамъоварии сарват аз роҳи ғайриқонунӣ айбдор мешавад. дар хабарномаи Кумитаи давлатии амнияти миллӣ омадааст ки Отамбоев дар замони корманди пулис будан ва дастрасияш ба молу сарват чанд амволи ғайриманқули гаронбаҳо харидорӣ ва онҳоро ба номҳои пайвандонаш сабт кардааст. сарҳанги пулис Ҷалил Отамбоев дар вилояти Ӯши Қирғизистон ҳамчун тоҷир маъруф аст. вай соҳиби чанд тарабхона, ширкат ва биноҳои баландошона будааст. вай пештар ба ҳайси сардори пулиси нақлиёти фурудгоҳи Ӯш фаъолият мекард. рӯзноманигори ширкати остонаи Қазоқистон Баҳромбек Толибҷонов гуфт шаби 2 март дар шаҳри Чимкент аз сӯи кормандони пулис латукӯб шудааст. Толибҷонов он шаб аз рафти сӯхтори бозори маҳаллӣ гузориш таҳия мекард. ба гуфтаи рӯзноманигор кормандони пулис дастонашро тоб дода даррӯ ва гурдаҳояш заданд. ман гуфтам ки рӯзноманигор ҳастам ва ба кори ман халал нарасонанд. ба маҳзи ин 2 корманди пулис аз дасту поям бардошта ба мошини пулис бурданд. даррӯ ва гурдаҳоям заданд, гуфтааст Толибҷонов. рӯзноманигор аз болои кормандони пулис шикоят кардааст. мақомоти пулиси шаҳри Чимкент гуфтанд аз рӯи ин ҳодиса тафтишот шурӯъ шудааст. ин бори аввал нест ки дар Қазоқистон кормандони пулис ба рӯзноманигорон ҳамла мекунанд. моҳи октябри соли гузашта хабарнигори радиои Озодӣ Сания Тойкен аз сӯи пулис латукӯб шуд. созмонҳои байналхалқӣ Қазоқистонро дар радифи кишварҳои дорои вазъи сахти озодии баён қарор доданд. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 4 март чунин таъин кардааст.
шумо хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Навиди бомдодӣ шунидед ки ман Сарвинози Рӯҳло тақдиматон кардам. бо мо буданро фаромӯш накунед ва то барномаи дигар худо нигаҳдори ҳар яки шумо.